Шаҳрванди Қирғизистон, муаллими мактаб, дар мавриди масъалаҳои сарҳадӣ новобаста ба вазорати хориҷии худаш фикру ақидаи худа гуфтан мегирад. Дар мо генерали вай қушунҳои сарҳадӣ фикри шахсии худро гуфтан ҷуръат надорад. Масъала сиёсӣ аст, вале дар Тоҷикистон мо ҳама медонем, ки масъалаи сиёсӣ фақат як нафар ҳал мекунад ва мушовирони ҳамон як нафар расмӣ нестанд ва ё мушовирони оилавӣ ҳастанд, ки дар оила машварат мекунанд. Мо ба тариқи бо ду дасти адаб заминҳои худ, хоки ватанро ба Ҷумҳурии Чин, замини Бадахшонро додем. Шояд аз ин хотир бошад, қирғизҳо бигӯянд, ки мо аз чиниҳо чӣ каме дорем, бояд ки мо ҳам ҳақ дорем дар ин ҷо. Пашинян писарашро ба артиши ба хизмати артиш равон кард. Дар мо мардак як рӯз дар артиш хизмат накардааст, генерал.